Нью-Йорк. мо ҳанӯз дар ҳамин шаҳр ҳастем. аз ҳавои он нафас мекашем, бо шодию ғами он шарикем ва ҳар рӯз дар миёни ҳазорон нафаре қарор мегирем, ки барои онҳо имрӯз чизе аз футбол муҳимтар нест. дар ин рӯзҳо шаҳр ба як варзишгоҳи бузург табдил ёфтааст. ҳар гӯшаи он қиссаи худро дорад. дар истгоҳҳои метро, дар кӯчаҳои серодам, дар қаҳвахонаҳо ва боғҳо ҳама ҷо аз футбол мегӯянд. шодии пирӯзӣ ва алами мағлубиятро одамое эҳсос мекунанд, ки шояд то дирӯз ҳамдигарро намешинохтанд. ин ҷо дигар касе намепурсад, ки аз куҷоӣ. парчаме ки дар даст дорӣ кофист, то дӯстони нав пайдо кунӣ. як табассум, як акси хотиравӣ ва ё як фарёди гол садҳо нафарро ба ҳам наздик мекунад. шояд ҳамин сеҳри ҳақиқии футбол, бозие ки метавонад миллионҳо одамро бо ҳама фарқиятҳои забон, фарҳанг ва ҷаҳонбинӣ барои чанд соат ба як оилаи бузург табдил диҳад. дӯстони гиромӣ, дар рӯзҳои ҷаҳонии футбол ки маҳз чемпионати ҷаҳонии соли 2026 мегузарад, тоҷикистон федератсияи футболи мамлакат тасмим гирифтааст, ки дар ин ҷо як фестивали олие барои кӯдакону наврасони тоҷикистонию аслан осиёи марказӣ гузаронад ва тавре мебинем ин ҷо як вохӯриҳои шавқовар баргузор шуданд. аз рӯи сину солҳои гуногун бачаҳо бо ҳам боз диданд, модарашон ин ҷо ҷамъ омаданд, ҳама оилавӣ омаданд ва боз як садоқату муҳаббат, меҳру муҳаббат байни онҳо пайдо шуд. аз ин ро мо гуфтанӣ ҳастем, ки ин корро бояд давом дод, на танҳо дар бруклини амрико, дар тамоми ҷаҳон онҷое ки тоҷикҳо ҳастанд, ин фестивалҳо бояд баргузор шаванд. кӯдакону наврасон дар Нью-Йорк кайҳо боз интизори рӯзи ҷаҳонии футбол буданд. ҳанӯз пеш аз расидани моҳ онҳо ба макони баргузории ҷашн омада, лаҳзаҳои нахустини ин идро истиқбол мекарданд ва воридӣ тамринҳо мешуданд. федератсияи футболи Тоҷикистон бо дастовези арзанда ба ин ҷашн ҳозир шуд. либосҳои варзишӣ, тӯбҳои футбол ва тӯҳфаҳои омоданамуда ба дасти кӯдаконе расиданд, ки орзу доранд рӯзи худ низ дар майдонҳои бузурги ҷаҳон ҳунарнамоӣ кунанд. шодии онҳо беҳтарин посух ба ин иқдом буд. табассумҳои самимӣ, чашмони пур аз умед ва майли беандоза ба футбол бори дигар нишон дод, ки ин бозӣ метавонад дилҳоро новобаста аз сину сол, миллат ва забон ба ҳам наздик созад. як фестивали хубе дар амрико идома дорад ва ҳанӯз рӯзи футбол ҳам идома дорад. мақсади асоси шумо чи аст аз барпо кардани чунин фестивал дар амрико? мақсади асосии мо муттаҳид кардани мардуми худамон, муттаҳид кардани мардуми тоҷик ва чизе ки шумо медонед, мардуми тоҷик дар Нью-Йорк, дар амрико зиёд ҳастанд ва бисёр наврасону кӯдакҳо дар ҳаминҷа таваллуд шуда ҳамонҷа калон мешаванд ва мақсад ҳамин аст, ки ҳамун наврасон аз ёд набуроранд ватани худашро. барои ҳамин хаб мо нақша дорем дар оянда низ ҳамин фестивалро ҳарсола гузаронем. падару модарон низ дар канори майдон буданд. онҳо фарзандони худро ҳамроҳӣ мекарданд, бозии онҳоро тамошо менамуданд ва дар фазои пур аз шодию меҳрубонӣ як рӯзи хотирмонро бо ҳамсипарӣ мекарданд. ин танҳо як мусобиқаи кӯдакона набуд. ин вохӯрӣ як ҷомеа буд. вохӯрии кӯдаконе ки шояд бори аввал дар Нью-Йорк якдигарро медиданд, аммо футбол онҳоро дар як майдон ба ҳам овард. дар ин ҷо дӯстӣ пайдо шуд, эҳтиром ба якдигар бештар гардид ва муҳаббат ба футбол новобаста аз сину солу миллат боз як бор худро нишон дод. Папа умеет играть в футбол. А ты сам как? Я тоже умею. Ты нападающий защитник? Да. Какой? Где ты играешь? Где ты играешь? Возле дома. Ага, вот здесь сегодня на стадионе играл. Как тебе вот с друзьями? Это хорошо? Да. Ты знаешь, что день футбола есть? Праздник футбола. Да. Осман Мамедов. Шамамедов?
Как ты? Как в футбол играешь? Тебе нравится футбол? Да. Как ты играл сегодня? Хорошо. У тебя тренер есть, постоянно играешь? Или нет? Не всегда. Не всегда? Я люблю в футбол играть с папой и мамой. Что еще? Я люблю играть так с моим другом. Сегодня фестиваль был. Что об этом думаешь? А, Все твои друзья были здесь, футболисты. да, Ну как играл? я не знаю. У вас в стране идет чемпионат мира. За кого ты болел? Месси. Ну как он? Месси и Роналдо. Ну как они? Argentina and Portugal. фестивал дар Нью-Йорк танҳо як барномаи варзишӣ набуд. Барои Федератсияи футболи Тоҷикистон ин имкони дигаре буд, то дар фазои ҷоми ҷаҳонӣ кӯдаконро ба ҳам оваранд ва муҳаббат ба футболро миёни насли наврас бештар кунанд. дар ин ҷо кӯдакон аз кишварҳои гуногуни Осиёи марказӣ бо ҳам бозӣ мекунанд. барои баъзе ин шояд аввалин вохӯрӣ бо ҳамсолони худ аз кишварҳои дигар бошад. аммо футбол забоне буд ки ҳамаи онҳо онро бетарҷумон мефаҳмиданд. дар ҳамин муҳит як мураббӣ қисми зиёди кӯдаконро дар як академияи футбол ҷамъ овардааст. ӯ ба онҳо на танҳо техника ва мавриди футбол, балки муҳаббат ба варзиш ва эҳтиром ба якдигарро меомӯзонад. Алишерджон, мы слышали, что вы проводите занятия с таджикскими, с узбекскими, ну, с среднеазиатскими мальчишками, чтобы в футбол играли. Как они? Очень хорошо. Сейчас, как все знают, проходит чемпионат мира. Здесь было в Мексике, в Канаде, USA. У нас большая школа, VIP Soccer Academy. У нас, как видите, большие масштабы, огромное профессиональное поле, более 300 детей, летние программы, автоскулы программы. Сейчас очень большая популяризация футбола. Неважно, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Туркменистан, Кыргызстан. Мы все со Средней Азии. И я сам Узбекман, Казахстанли. Я вырос там, но здесь уже долгое время живу. Футбол объединяет. Вот хотел огромную благодарность сказать Федерации Таджикистана, что для детей привезли очень много подарков, мячей, организовывают красивый стол, сколько людей привлекают. Я думаю, что это очень-очень важно для комьюнити в Бруклине, в Нью-Йорке, в Таджикистане, везде, чтобы дети занимались футболом. футбол на танҳо хотире гузашта, балки идомаи имрӯз аст. ин ҷо танҳо кӯдакон ҷамъ наомада буданд. дар канори майдон чеҳраҳое низ буданд ки барои футболи Тоҷикистон солҳо хизмат карданд. Соиб Сувонқулов, футболбози касбӣ, собиқ бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Соиб дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 40 вохӯрӣ анҷом дода 2 гол ба нишон расонидааст. роҳи футболии касбии ӯ аз дастаи Вахши Бохтар оғоз шуд. баъдан ӯ дар ҳайати Истиқлол бозӣ карда, таҷрибаи ҳунарнамоӣ дар футболи Озарбойҷонро низ ба даст овард. имрӯз ӯ дар майдон аст, аммо футбол ҳанӯз ҳам қисми ҷудонашавандаи зиндагии ӯст. танҳо нақш дигар шудааст. акнун ӯ на танҳо бозӣ мекунад, балки таҷрибаи солҳои дурдарози худро ба футболбозони наврас меомӯзонад. раҳмат ки ба президенти Федератсияи футбол ба Рустам Эмомалӣ беҳад мо хурсанд ҳастем ки ҳамин ҷо ҳамин иди футболро ташкил карданд ва ҳамаи коммуникаи тоҷико хурсанд аст, хушҳол аст ки ҳамин идро дуюм сол аст ки мо иштирок мекунем, ба дараҷаи олӣ ҳастанд. касбу кор чӣ гуна аст, зиндагӣ чӣ гуна аст, дар амрико худро чӣ гуна ҳис мекунед? амрико хай кору фаъолият мекунем, зиндагӣ хуб аст. чӣ гум мегӯям? ҳама шароито муайё аст. ягон камбудӣ нест. шароито хуб аст. иди футбол имрӯз гузарондастем. ҳама хушҳол аст, ҳама хурсанд. баъди ҳунарнамоӣ дар Озарбойҷон мо дигар шуморо ҷустуҷӯ кардем, наёфтем. гуфтанд ҳар куҷо рафтааст. хуб чӣ шуд ба шумо? осебатон хуб шуд ё не? саломатим хуб буд, ҳама хуб буд. баъд ки синни соламон уже 30 сола будем ки
нақша кардем ки мо ҷанбаз кунем ба футболу зиндагимона ба дигар кор фаъолият барем. дар бруклин аслан намояндагони зиёди кишварҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ зиндагӣ мекунанд. одамоне ки ҳазорон километр дур аз зодгоҳашон қарор доранд, аммо бо ҳамдигар робитаи худро нигоҳ доштаанд. онҳо якдигарро хуб мефаҳманд. фарзандонашон бо ҳам дӯсту рафиқанд ва дар як муҳит ба воя мерасанд. кӯдаконе ки аксарашон дар амрико таваллуд шуданд ё аз хурдӣ дар ин ҷо зиндагӣ доранд, бештар ба забони англисӣ ҳарф мезананд, аммо робитаи онҳо бо фарҳанг ва суннатҳои аҷдодӣ ҳанӯз побарҷост. пеш аз ҳама изҳори миннатдории хешро ба роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон мерасонем ки маҳз бо дастгирии роҳбарият имрӯз дар амрико дар шаҳри Бруклин фестивали футбол бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол яъне баргузор гардид ки дар ин чорабинии мазкур зиёда аз 200 нафар кӯдакони Тоҷикистон ва инчунин кӯдакони амрико ширкат варзиданд. бояд қайд намоем ки маҳз бо президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ки ҳамакнун ҳамасола рӯзи 25 май дар тамоми сартосари ҷаҳон гем рӯзи ҷаҳонии футбол яъне таҷлил карда мешавад ва Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар тамоми манотиқи кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин берун аз он низ чунин фестивалҳоро баргузор гардонад. ана боз як футболбози касбии дигар, Комил Саидов. замоне ӯ аз истеъдодҳои ҷавони футболи Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. ҳатто дар солҳои ҷавонӣ мебоист барои машқ ва тамрин ба ҳайати яке аз дастаҳои хориҷӣ мепайваст. аммо имрӯз мо ӯро дар саҳнаи дигар мебинем, на дар майдони бузурги футбол, балки дар миёни наврасону кӯдакони Бруклин дар рӯзи ҷаҳонии футбол. Комил Саидов дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 36 вохӯрӣ анҷом дода 4 гол ба нишон расонидааст. фаъолияти бозигариашро аз ҳосилот оғоз карда, баъдан шарафи дастаҳои Барқчӣ, Ригритадас, Истиқлол, Скап Ҳомир, Парвоз ва Вахшо ҳимоя кардааст. ӯ ҳамеша яке аз футболбозони умедбахши насли худ шуморида мешуд. солҳо мегузаранд, наслҳо иваз мешаванд, аммо муҳаббат ба футбол боқӣ мемонад. имрӯз Комил таҷрибаи солҳои бозигарии худро дар муҳити кӯдакон ва наврасон мебинад. насли наве ки шояд баъзе аз онҳо фарду роҳи ӯро идома диҳанд. салом алейкум. мо ҳам шуморо хеле хурсанд шудем дидем имрӯз дар амрико. чӣ ба шумо маъқул шуд амрико? албатта ба мо маъқул шуд. бештар тоҷиконе ки дар ин ҷо ҳастанд онҳо маъқул шуданд. ба шумо имрӯз ташкилии ин ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон писанд омад? дуруст, раҳмати калон ба раиси шаҳр, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ ки ин хел ташкилоти хуб кард. уже дуюм сол аст ки кардестанд. мо хеле хурсанд шудем. кӯдакон хурсанданд. бинед ки чӣ хел хуб гузашта. ҳамаш ташаккури зиёд дар амрико кардан. ҳар кас, ҳар давлат наметавонад. ин ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва аз ҷиҳати экономикӣ хеле қуввати калон дар кор. аз футбол дур шуд, футболро ёд мекунед? дар бораи футболи мо ягон маълумот мегирад ё ки на? ҳатман мо аз футбол дур нашудаем. ҳама вақт мо футбол даем, ҳама тамошо мекунем. дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба ҷоми Осиё рафт. дар чигуна бозӣ мекунед? насиб бошад нағз бозӣ мекунем, барое ки бисёр тайёриҳои нағз дидестанд. ин дуюм борае ки биромадестанд ва мо вақт нишон метиҳад ки пешакӣ гуфта наметавонем чӣ хел бозӣ мекунаду не ки умедворем ки нағз бозӣ мекунад. дар рӯзи ҷаҳонии футбол гурӯҳи духтарон низ ба майдон баромаданд. бо чеҳраҳои нуронӣ ва табассуми самимӣ онҳо аз писарон қафо намонда тӯбро соҳибӣ мекарданд ва бо шавқу завқи зиёд бозӣ менамуданд. барои онҳо низ футбол танҳо як бозӣ нест. ин дӯстӣ, ҳаракат, шодӣ ва имкони нишон додани маҳорати худ дар майдон аст. имрӯз духтарон низ дар футбол мавқеи худро пайдо карданд ва чунин чорабиниҳо барои насли ҷавон имкони хубест
то муҳаббат ба ин варзишро бештар эҳсос кунанд. баъзе аз духтарон барои ид будани футбол ба ин ҷо омаданд ва шояд иштирокашон кофӣ аст ки дар бораи футбол андеша кунанд. Oyşa. дар кадом мактаб мехонед? PS6 82 Towns. о хеле хуб. шумо имрӯз футбол бозӣ кардед. дар бораи футбол чӣ мегӯед? من فوتبال خیلی نمیدونم دارم نمیدونم و ماش میبرم. дар ин миён дар байни меҳмонони фестивал боз бо як чеҳраи шиноси футболи тоҷик вохӯрдем. Акмал Сабуров. ӯ дар рази дастаи мунтахаби Тоҷикистон 6 бозӣ анҷом додааст. дар тӯри фаъолияти бозигари худ дар дастаҳои Вахш, Истиқлол, Далерон Рутепа, Хайри Ваҳдат ва Регрета Даз низ ширкат кардааст. Акмал имрӯз ҳам аз футбол дур нест. дар рӯзи ҷаҳонии футбол дар Ню-Йорк ӯ дар баробари дигар мураббиёни футболбозон ба наврасон машғулият гузаронида таҷрибаи худро ба насли ҷавон меомӯзонд. мулоқот бо ӯ як маълумоти ҷолиберо ошкор кард. маълум шуд ки як гурӯҳ футболбозони маъруфи тоҷик имрӯз дар амрико зиндагӣ мекунанд. онҳо бо гирифтани грин кард ба ин кишвар омада зиндагии худро дар ин ҷо идома медиҳанд. дар миёни онҳо чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷик Маҳмадалӣ Содиқов ва Аҳдам Ҳамроқулов низ ҳастанд. футбол онҳоро солҳои зиёд дар майдон ба ҳам оварда буд. имрӯз бошад зиндагии онҳоро дар амрико ҳазорҳо километр дур аз Тоҷикистон боз наздик кардааст. تقریبا 10 سال شد هم امریکا در فعالیت کردیم. یک 10 سال شد شافیوری کار کردیم. نه اکم فعالیت ما اول آمدیم بازی کردیم فوتبال یک 2 سالش بعد اوای хуб ҳама касбҳо он касбҳое ки масалан як маоши хуб доранд бояд аз ҷониби одам пазируфта шавад. пас шумо шофёр гуфтед, ронанда ҳастед, ин хеле хуб аст. кам ба Тоҷикистон меравед ё ки чанд бор рафтаед? не мо ба Тоҷикистон ҳар 4 моҳ пас меравем ба ватан мегардем. мебиём 3-4 моҳ кор мекунем, бо мерим ватанда 1-2 моҳ истироҳат мекунем, бо мебиём 3-4 моҳ кор мекунем. фаъолияти мо ҳамин аст. бисёр намерасем барои ки оила дар Тоҷикистон фарзандо калон шуданд, ҳам инҷа ҳам унҷа. мери ватан бузург аст, ҳатман бояд рафт. бале ака, бале. имрӯз дар бораи гузарондани ин фестивал чӣ мегӯед байни кӯдакон наврасони солҳои гуногун? беҳтарин фестивал шудааст. соли гузаштаро ҳамин фестивал гузашта буд, ҳаминҷа иштирок кардем. як обрӯи давлати тоҷика гӯем дар инҷа муаррифа мекунем ки дар ягон ҷои ҷаҳон чӣ хеле ки Тоҷикистон футбола пешвоз мегирад, чӣ хеле рӯзи футбола ҷашн мегиранд, дар ягон ҷои ҷаҳон ин хеле намегирад, чӣ хеле ки тоҷикон. ин ташаббуси мо аст. бале. парвизро дар амрико ва Тоҷикистон бештар бо номи Парвиз аз амрико мешиносанд. ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус дар Инстаграм бо расонидани хабару маълумоти нав ба ҳамватанон машҳур шудааст. Парвиз ба саволҳои мардум посух медиҳад, мушкилоти онҳоро баррасӣ мекунад ва дар бисёр ҳолатҳо роҳҳои ҳалли онҳоро низ пешниҳод менамояд. салому алайкум мардум, ман Парвиз аз Нью-Йорк. хуш омадед. шумо ҳамин гуна сар мекунед ки ман Парвиз аз Нью-Йорк, мо аз Тоҷикистон ба назди Парвизи Нью-Йоркӣ омадем. раҳмати калон. имрӯз як иди ҳақиқӣ буд дар ҳақиқат. дар ҳақиқат ҳар сол дидосед ки ҳар сол боз ҳам зуртар, боз ҳам одам бисёртар ҷамъ карсодем. худо хоҳад солҳои меомадагиам ҳамин ҳамаи ҷавоно калон мешану аз тарафи Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳонӣ иштирок мекунанд. чӣ бане? имрӯз аз пешина чӣ фарқ дошт? беҳтар шуд ё ки? албатта бештар шуд. хатогиҳо камтар шуд. соли гузашта камтар хато шуд, лекин худованд ҳавоям тамхил кард ки салқинак шуд. мо гуфтем офтоб мешавад ки ҳавоям нағз шуд. ҳам ёшоя бинед баъд сол чӣ хел буда ки худотон даёд. бед шумо чун бо мардуми Тоҷикистон дар ин ҷо дар тамос ҳастед, бисёр наздик ҳастед, чӣ гуна аст шароитҳои зиндагии ин мардуми тоҷики мо дур аз ватан? ҳам хел маърако бисёртар шавад, мо боз ҳам бисёртар ҷамъ мешавем, бисёртар тоҷико ҷамъ мешаванд. пеш вақтҳои хеле набуд, ҳозир бошад ҳар рӯзо ҳар сол қариб 3-4 маърака гузарондасиянд аз тарафи Тоҷикистон. ташаккури зиёд ба ҳукумияти Тоҷикистон ки ҳам хеле маъракаҳои бисёр карсодем. ин як
тоҷикоя боз ҳам чӣ кун шумо ба ҳам овардан ба ҳам якҷоя овардан ваҳдат боз ҳам бутар меравад. албатта амин хел чизо бисёртар шавад. Инҷа ягон камбудӣ надорем. Якта чи ҳамин ёди ватан мекунем ки ҳамин чизо моро чия ватанмона аз хотир набаровардану ҳиссиёти тоҷикимона баланд мекунем. инак дӯстони гиромӣ, фестивали рӯзи ҷаҳонии футбол дар бруклини амрико ба поён расид ва фикр мекунам ки ҳам кӯдакон ҳам оилаҳое ки инҷо зиндагӣ мекунанд аз ин боз баҳра бурданд ва фарзандонашонро ба мактабҳои махсуси футбол медиҳанд. Зеро асоси нашъунамои дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз футболбозони ватание ки дар хориҷи кишвар зиндагӣ мекунанду онҳо имконияти машқ кардан доранд сарчашма мегирад. Бигзор ҳамин гуна ҳам бошад. Tojikiston! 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 таҷдиди рӯзи ҷаҳонии футбол аз майдонҳои Бруклин ба маконе идома ёфт ки намояндагони кишварҳои ҷаҳон барои баррасии муҳимтарин масъалаҳои ҷомеаи башарӣ ҷамъ меоянд. Созмони Милали Муттаҳид. Як сол муқаддам маҳз дар ҳамин толори бузург президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахустин рӯзи ҷаҳонии футболро ба мардуми олам табрик гуфта буд. бо пешниҳоди Тоҷикистон 7 майи соли 2024 қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба таҷдиди рӯзи ҷаҳонии футбол қабул гардид. Тибқи ин қатънома ҳар сол 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол таҷдид мешавад. Имрӯз дуюмин солгарди рӯзи ҷаҳонии футбол дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид бо ҳузури намояндагони кишварҳои ҷаҳон, созмонҳои байналмилалӣ ва чеҳраҳои маъруфи футболи ҷаҳонӣ таҷдид гардид. Тоҷикистонро дар ин чорабинии муҳим муовини аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзо бо ҳайати расмӣ намояндагӣ кард. Дар ҷараёни чорабинӣ таъкид шуд ки футбол на танҳо як навъи варзиш, балки воситаи муҳими таҳкими сулҳ, дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамбастагии мардумони ҷаҳон мебошад. иштирокчиён ҳамчунин нақши футболро дар тарбияи ҷавонон, рушди баробарии гендерӣ ва пешбурди ҳадафи рушди устувор махсус таъкид карданд. Президенти Федератсияи футболи умумии ҷаҳонӣ Ҷанни Инфантино зимни суханронӣ изҳор дошт ки футбол қудрати муттаҳид сохтани мардумро дорад ва метавонад ба бунёди ҷаҳони осоишта ва ҳамдигарфаҳмӣ мусоидат намояд. муовини якуми президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзо низ зимни суханронӣ таъкид кард ки Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли оилаи футболи ҷаҳонӣ зери шиори як ҷаҳон, як бозӣ, як мақсад ҷонибдори рушди футбол, навовариҳо дар ин соҳа ва таҳкими сулҳу субот дар ҷаҳон мебошад. ӯ ҳамчунин барои пазируфтани пешниҳоди Тоҷикистон оид ба таҷдиди рӯзи ҷаҳонии футбол ва муайян гардидани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии ин бозӣ изҳори сипос намуд. дар чорабинӣ ҳамчунин роҳбарони Созмони Милали Муттаҳид ва намояндагони давлатҳои аъзо иштирок ва суханронӣ карданд ва ҳамин тавр қиссаи мо аз майдонҳои Бруклин то толорҳои Созмони Милали Муттаҳид расид. аз кӯдаконе ки дар майдон бо ҳам бозӣ мекарданд то намояндагони кишварҳои ҷаҳон ки дар як толор аз қудрати футбол барои муттаҳид сохтани мардум сухан мегуфтанд расид. футбол сарҳад надорад. он забони дӯстӣ, эҳтиром ва ҳамдигарфаҳмии мардуми ҷаҳон аст. рӯзи ҷаҳонии футбол муборак.